салом, ба ҳама хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео бошад мо аз бозии Galactic Odyssey пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Агар шумо дар бораи ҳамин бозӣ видео шунидагӣ набошед ки чӣ хел бозӣ кардан дар кора, чӣ хел пул кор кардан дар кора, метавонед ҳамин видеоро тамошо кунед ва дар инҷа ҳамаша гуфтагием ки чӣ хел бозӣ карда мешавад ва дар ин видео биё пул мегирем. Барои ки ай бозӣ пул бигирем, аз тарафи дасти рост ними значокка интихоб мекунем ва инҷа ин аморо балансмон нишон расид. Дар баланси ма ҳозир 0.39 USDT аст. Поёнашда бошад нишон дагиад ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Дар инҷа бошад аз тарафи дасти чап нишон дагиад ки виё на сегодня и рӯзаи ҳамин бозӣ $3009 гирифтагианд. Баришда бошад бо нишон дагиад виё на сегодня ишам ҳамин рӯза $3712 ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. Аз тарафи дасти рост бошад инҷа нишон дагиад ки ай саршави бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. Поёнтар меоем инҷа кашлокҳоро нишон дагиад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Alvacash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷои дидесем метавонем бигирем. Ман Binance кашлокро интихоб мекунам. Дар Binance боша минимал каш 0.35 USDT. 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. Поёнда боша подтвердита зер мекунам. ва ин ҷое ки идентификатсия Binance нависондагӣ ҳаминҷа рақами кашлоки Binance мона менависонем. ҷое ки количество нависондагӣ чанд қадар пуле ки кор кардагӣ менависонем. Подтвердита зер мекунем. Пул дар баланси мо мегзарад. ва биё ай бозӣ мебуроем ва кашлоки Binance мекушоем. Кашлоки Binance мекушоем. ҳозир дар баланси ма $6.92 ҳастад. Барое ки мо рақами кашлоки Binance мона копировать кунем, аз тарафи дасти чап угли болои нами значокка интихоб мекунем. ва ин болодай на ID нависондагӣ ҳамин ID кашлок мона, яъне ҳамин ID-ро копировать мекунем. Як бор дар экран дарости ҳамин кашлок мо зер мекунем, дарости ID мо, ҳамин ID копировать мешавад. ва ин аз копирована ва буфера менависем. инҷа бо скопирована нави рақами кашлок мона копировать кардем. аз тарафи дасти чап угли боло стрелкаи назарта интихоб мекунем. менюи кашлок монда меоем ва бо бозимона мекушоем. бозимонда омадем. ҷое ки идентификатор Binance нависондагӣ ҳаминҷа рақами кашлокмона бояд ставид кунем. ин рақами кашлок аймай шумо рақами кашлоки худтона ставид мекунед ҳамхел дар ҳаминҷа. ва ҷое ки количество нависондагӣ чанд қадар пуле ки кор кардагӣ менависонед. ман 0.39 USDT кор кардагӣ мехоҳам ай ҳаминҷа 0.38 USDT ша бигирам. менависам ки 0.38 USDT менависам. поёнда боша подтвердита зер мекунам. як бори дигар подтвердита зер мекунем. дар инҷа моро гуфтесае ки пожалуйста подтвердите свою личность, яъне ки мо бояд ки верификатсияро бигзарем. верификатсияро чӣ хел мегзарем? мо ин подтвердита агар зер кунем, камера пайдо мешавад, селфи сурат мегирем ва подтвердит мекунем. тамом верификатсияро мегзарем. подтвердита ма зер мекунам. тамом ма верификатсияро гузаштам ва ина 0.38 USDT дар баланси ма гузаштаг. биё мебинем ирӯз чандшанбе, чандам, соат чанда, ҳамаша мебинем ва мебинем ки кай пул дар баланси мо мегзарад. ҳозир боша соат 14:28, ирӯз боша понеделник, душанбе, 10 декабр ва мебинем ки кай пул дар баланси мо мегзарад. аз тарафи дасти чап угли боло ин стрелкаро зер мекунем. менюи бозида меоем ва мебинем ки баланс мо 0 шидай, ҳо 0 шидай. 0.38 USDT ша гирифтем, 0.1 USDT монда. як бори дигар биё кашлоки Binance мебинем. як хел вақт мешавад ки пул сраза мегзарад, як хел вақт мешавад як рӯз, ду рӯза мегзарад. ина Binance кашлока кушодем, як бор обновитиш мекунем. страницаша як галиш мекунем, як бор обновит шава, мебинем кане гузашта, не нагузашта. ҳозирам баланси ма $6.92 ҳастад. ждат мекунем пул дар баланси ма гузаштаг. бо ма видео мекунам, видеоро давом медиҳем, бо мебинем давоми видеоро. ва ина пул дар баланси мо гузашта. баланси ма $7.30 шидак. мо пула 10 декабр соати 14:58 гузарондем ва биё мебинем ки пул мо да кай гузашта, чанд соата гузаштагӣ ва чанд қадар комиссия гирифтагӣ. аз тарафи дасти рост угли болои нами значокка интихоб мекунем. ва ина ҷое ки транзаксия нависондагӣ ҳаминҷа якта сообщение омадагӣ. биё ҳамиро мекушоем ва мебинем ки кани чанд қадар пул дар баланси мо гузашта. пул мо дар соати 16:06 гузашта 3 декабри моҳи 12 2024. мо пула 10 декабр соати 14:58 гузарондем. як рӯзда пул дар баланси мо гузашта ва мо 0.38 USDT гузарондем. инҷа 0.38 USDT гузашта ягон сум комиссия нагирифта. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.